Мони ковакам фара надорем. Мони гишнаву ташна. Сармон гарам. روزا دوست داشتنی تر شد وقتی دنیا اومدی تو تو نقاشی دنیا رنگ زیبا تو زدی تو یه سالی تو همین روز شکفته من روز میلاد تو حک شد روی تقویم دل من امشب. Ай, модар, ты мемброк. Что у тебя там? Что за подарок? Ты подарочек мне принесла? Ну-ка дай, иди сюда, поцелуем сначала. Дай мамембурам, дари духтари рабину, хумара подарка овардаи. Ох, худое, подаркоша бинана. Нигоҳ нест. С днем рождения, бабушка. Ай, мембуру ме, ты мара бабушка када ёхе, агар ма бабушка чия боли? Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз 4 апрела. Умедворам, ки тансиҳату хонаобод ҳастед. Имрӯз зодрӯзи май хом нобедор шудам, дар пешам Сабрин оварда коробкора монда, ина подаркоша. Сабрин, чия куканюйка? Сейчас мебинем. Печонданиш кадай ки. Ну, это чтобы красиво было. Так. Днем рождения. Раҳмат. Ина, это набор уходовых средств. Очамда. Ина. Ина, дӯстони азиз. Иҷода маскон, патчи, патчи для глаз, для губ, маски для лица, кремы, ина основа для макияжа, ну, база для макияжа, кушон. Вот. И такое пенка для умывания. Вот. И что-то подводка, тушь, гель для бровей. Ну, еще что-то, Ну, короче. чия духия? Где? Сир. Кушон. Ина, ина, ина. Это кушон. А, понятно. Дальше дӯстони азиз. Так, ози ина мира. Так, что здесь сейчас Хорошо. Посмотрим. Так, сейчас посмотрим, дӯстони азиз. Ина, дӯстони азиз, дидин ма очамда подарка кадам барои зодрӯзша. На имрӯз очам зодрӯз дорам. Молодец, раҳмати калон. Так, Худованд бахти сафедат бита, бачам. Бачам бахти сафедат бита. А бача нест. Тоҷикоам хеле мегӯянд, духтара бачаи бачам мегӯянд. Бала, Отличать балам. Намекунам. Отличать намекунам. Не отличать мекунам, хеле мегӯянд. Так, Гуфтучам ки худоҷон, шумо чӣ хеле моро нигоҳубин мекунед, фарзандотро хеле нигоҳубин кунад. Сабрин. Так. Так. Чия коробка дақа печондаи, Сабрина? Ика печен, думаешь, печен. Так, сейчас. Ина. Вот здесь открывается. Дастма хади шкоф кади. Чӣ дошта бошай коробка, худои буд? Так. Сейчас откроем. Это очамда. Сейчас скажу. Хай ози очам ходиш мекон. Очам хозяйкой. Фақат ҳар хел авқото мекунам. Да? Хай мани ҳар хел авқото мекунам. Это набор этих приправ. Открыть эту Чай. пленочку? Набор приправ. Приправо барои чия? Ну, вот по-разному здесь в бумажке написано. Это у нас для травы прованская, Это у нас для шашлыка, это для картофеля, это для курицы. Вот. Раҳмат, ҳамада подаркаи нав барои хозяйко, барои кухня. О, хай мани ягон авгот мекунам, баъд буду пользоваться. Раҳмати калон, ҳазор раҳмат. Да, пожалуйста. Худованд бахти сафеда бута, умри дароз бута, сиҳатию саломатит бута. Доимам ба духтараки ба ора, ба номус бошӣ. Доим маро подарка кунӣ, доим маро хурсанд кунӣ. Ина, дӯстони азиз, шумони падарои модаротона хурсанд кунем. Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Дӯстони азиз, чӣ хелен, созен, хубен? Бинависен комментариёда. Чел Рамазона гузарондестен шумо, бинависен. Мони кова кам, фара надорем. Мони гишнава ташна. Сармон гарам. Ину дари, дӯстони азиз, ира бинед, чхел подаркои бисёр ман дорам. Хай, подаркои ма нестанд. Шумо албатта уже фаҳмидем, ки мо праздник дорем. Ина, ма 3 сола шидам. Ина, дӯстони азиз, шумо уже фаҳмидем, ки мо какой-то праздник дорем. Очам день рождения доштай 4 апрелда. Ина, ира бинед, бисёр подаркай, дитта букети хушрӯ. Ина якташ ай наставницаи очам, ай апаи Таманаҷон. Апаи Таманаҷон, раҳмати калон. Баъд бо якташ ай аком. Бо 6 апрелда багаи дигада о ай навасаи очам день рождения, 6 апрел. И букетаҳо Таманноҷон ма дарои кадаги. Ҳазор раҳмат, Таманно. Курьер занг задака ки Сабрина. Дадам гуфтай, ки очамда букет подарка мекунад, сразу быстрее очамда давидай букет получать кунӣ. Хайре, давҷа шумо нависондагие, ки ай наставница Таманно Исмоилзода. Ҳазор раҳмат, Таманноҷон. Инамихел. Инам дари, дӯстони азиз, бо мо пада чи даринада подарка тайёр кардема. О, тайёр кардем. Оз бо мебарем ами подаркора. Ина. 3 сола шидак дариначаи мо. 3 сола шида. Ина, 3 сол пеш ина очамда амдари подарка кардам. Аввал очам день рождения. 4 апрел день рождения май, шашумда Даринаҷон таваллуд шидак. 2 рӯз пас очамда подарка кардам ба Саша. Мома кадан мара. Мома кардам. Ина, дӯстони азиз, мо даринада якта куклаи хушрӯ подарка мекунем. Тайёр кардем подаркара, куклаи говорящая. Вот. Баъд бо пӯшоко, пӯшокои хушрӯ. Ина итари ветровкача. И тройкая. Осенняя ветровка. Баъд бо джинсы. Намтари хушрӯ. Джинсы. Баъд бо кофточка. Ина, дӯстони азиз, ира бинем. Хеле хушрӯй. Ина, дӯстони азиз, ба Даринара харидем. Баъд бо ма очамда подарка кардам день рождения ждам. Як набори хушрӯ кардам. Саҳар хоб будам, ки Сабрина овард подаркоша, дар пеш, дар постелемон. Ну, очам, короче, хурсанд шуда. Очам бугу, чӣ хурсанд. Хурсанд шудам, бениҳоят хурсанд шудам. Раҳмати калон, Сабринаҷон. Худованди карим бахти сафед бута, умри дарози пурбаракат бута. Ҳамин день рождения Сабрина худаш ташкил карда. Рости гап, ма нағз намебинам день рождения кардана. Чӣ қадарем, то 25 солагира где-то максимум мефоридакам да день рождения қайд кардан, зодрӯза. Баъд дигар намефорам. Чӣ хеле гуфтем рӯсо, ки уже грустный праздник да, бо як сол дига умрат мегузара, як сол дига бо калон мешавад. Барои ҳамин, рости гап, ман намехостам да день рождения ма қайд кардан, лекин Сабрина ҳамаша худаш ташкил кард. Рафт, продуктора харид, салат карда, ҳама чиро ташкил кард, меҳмоно омаданд. Инамихел, ай ҳазор раҳмат, бисёр ҳамин надорам. Инака имрӯз день рождения Даринаҷона, тайёрӣ дидестем. Баъд бо очамда ина подаркаи холамшон. Иҷода бо уходовые средства, баъд бо дута чои бамаза, ароматный. Манзурашони дар чӣ кор мекунанд? Дар Фаберлик кор мекунанд ва духи ҳамун нағзидаи маро оварда бо Духи Рината. Ба скидкаи хушрӯ харидан, барое ки агар шумо коргари Фаберлик бошед, ҳамаи продукцияи Фаберлика ба скидка мехаред. Скидка 20%, 26% скидка мешава, ҳам бо 65% ами маҳсулоти харидагида ойлик минус мекунад. Ойлик дар личный счет то карта кадана ҷамъ мешавад. Ҳечира намефаҳмам, ман худам 10-12 ҳазор даст бор заказ мекунам, аямо 3000-ша меспорам, тамом, дувним 30 ҳазорша. Духи дӯстдоштаи шамай камтар сладкий и камтар свежий. Да, свежий. Бениҳоят буш хушрӯ, бисёри одамода маъқул мешавад. Агар шумо нехоҳед, нависен, рақамҳои телефона мемонем, заказ кунем, равон мекунем шумо, доставка ба тамоми шаҳрҳо дорем, духтарҷоно. Инаме хел ай ҳамада подаркаи Даринаҷони ма бегайс. Подарок от Дарины. С днем рождения, бабушка! Раҳмати калон, бисёр ҳам приятно. Сабрина амун рӯзи чорум ай чӣ гирифташ, садик оварда, киш дадасташ ами чиш пакеташ то хонара. Сабрина аҳамият надода, ки дадаст ҳеҷ ай. Баъд омада хона, ман гуфтам: «У кого сегодня день рождения?» Ки пакетакша гирифтам, хари дароз кадак мебурам даруе. Приятно очень. Чои дӯстдоштаи очама гирифтай. Тез. Баъд бо шоколадка Милка. Так. Ҳазор раҳмат. Гап дар подарка несте, просто гап дар қадру қимати одам аян, гап дар внимание, гуфти русо. Бисёр ҳам хурсанд мешавад. Баъд бо чи, постельное белье аком подарка кадан очамда. Бисёр хушрӯй. Качествоаш хушрӯй. А, вот здесь. Раҳмати калон, аком. Ҳазор раҳмат. Баъд бо дадам чи очамда подаркаи давление санҷак кадай, барое ки давление санҷак, тонометр, барое ки очам комментариҳои безеба бина, баъд давлениеш баланд мешава. Чи, а дадам как бы обращает внимание, следит, ки бо давление очам баланд нашава. Вот видите? Эҳтиёт мекунад очада. Эҳтиёт мекунад, конечно. Ой, ҳамада подаркаи даркорӣ, рост мега. Конечно. Раҳмати калон. Вот. Ина дадам, видите, какой? Заботливый, Вот, да? Раҳмати калон, да. Так, баъд бо чи? А, во. Так, это от кого подарко? А, ию просто чиан, чизои А, ию Фаберликай просто ман худам. О, Ай рӯзи Фаберлика кор даромадагием, дӯстони азиз, фақат ҳар каталог ма бачаҳомда ягон подарка мегирам. Ман фарзандомда, Сабринада. Сабрина ку худаш хай кор мекунад, ба чӣ чизи фораш мегирад. А коршда ма ихел кор намекардам Фаберликда, ҳар праздник, мисол день рожденияшон, ягон духишон мегирифтам, ягон чи мегирифтам. Ҳозир ҳар каталог духишон мегирам, шампуншон мегирам, ҳама ами уходовый ами чизошонам ман худам ай Фаберлик мегирам. Уна уҷа духи фасона нишон Духи, бите. Акамда гирифтаи очам. Духи Глориус ном дорам. О, бисёр буш хушрӯй. Даже духи мужское, даже мада бисёр маъқуле. Ма гуфтам: «Очам, хай биё, мада не ҳамтари духи заказ кун». Очам мега: «Охи, мужское». Буш хушрӯй ҳастае ки О, агар шумо нехоҳен, Глориус бениҳоят буш хушрӯй, нависен, заказ кунен, равон мекунем, иншолло. О, дӯстони азиз, заказ кунед, мо равон мекунем. Агар буфуратон, дар рақамҳои болои экран занг занед, бинависен. Вот, дӯстони азиз, бо шампунь мужской тоже. И шампунь барои чи? От От выпадения пахоти и волос. От выпадения волос. О, Мужское. Да, Мгм. Чтобы волосы густые были, да? Тари ломкие набошад. Оп! Мегалта. Чӣ намекунам? Подаркамон. Да. Ина. Баъд бо концентрированный гель для мытья посуды, бушни О, бисёр буш хушрӯй. Хушрӯай. Духтаро дар группа таърифш кардан, гуфтанд, ки нами хушрӯай сиёш. Ман гирифтагӣ набудам, гирифтам. Хай, бачаҳом да метам, худам дорам бисёр. Концентрированный, это А, значит, ха. Шумо одну капельку мекнен, камтарак, и оно распенивается очень сильно. И хватает надолго. Камтаракша мекунӣ, хаф бисёр мекуна. Ё ки агар ним шида ку, бо метавонем, ки ов добавить кунӣ қатиш, баъд бо пур мешава, бо хаф бисёр мекунад, да? Конечно. Тоза мешава. Вот. Даже для детей они не опасны. Здесь написано 0+. Значит, шумо метонен даже посудои кӯдакора бушуен. Ба ами средства. То есть опасны нестай. Баъд бо чай. А, Ӯ барои мошин, чи оинои мошина мешуд, тирезои мошина. Барои бачаҳо ман гирифтам, мошинашон. Инам хел кӯдакома приятный мекунам фақат. Бениҳоят шодум, Фаберлика кор кардистам. Сад бор шукронаи Худо. Ана подаркои худам ба худ ма гирифта, гира нишон те, Сабрина. Ина бо сумка бисёр хушрӯй, качествош бисёр хушрӯй. Лекин по цвети чи ту бидай, Сабрина, румоли ту. Ту бигири қатиам румолакат бисёр хушрӯй. Очамни костюм дора бежевый, бисёр хушрӯй, по цвети ами сумка, бо по цвети сумка гирифтай кроссовки ба худша ранги молодёжь вале. Хушрӯ нишон медиҳи кроссовкира. Ина, дӯстони азиз, кроссовки. Кроссовкиам хушрӯй ҳастай, ки качествоаш аҷоиботай да, гап нестай. Сабукакай мепӯши ку, хел мегӯи парвоз кадистай, бисёр хушрӯй. Мягкие кроссовки. Потом вообще внутри этих кроссовок дышит, прям цветет. Инам тари, дӯстони азиз, бо сумкашни бисёр хушрӯй, очень вместительная, очень большая, удобная, дӯстони азиз, качественная. Вот, ягон ниточкаш не торчит. Барои мика, дӯстони азиз, шумони дар рақамҳои болои экран занг занен, Фаберликда регистрация шавен, ё ки агар шумо да маъқул шудай ягон продукцияи Фаберлик, мо да телефон кунен, заказ кунен. Обязательно, духтаро, кадоме ки мехоҳанд дар Фаберлик кор кардан ҳамроҳи мо, кадоме ки мехоҳед зиндагитонро хубтару беҳтар кунен, ояндаи фарзандотонро нағз кунен. Ҳар як модар мехоҳад, ки ояндаи фарзандаш нағз бошад, дар шароити нағз ба воя бираса, ба ягон чи муҳтоҷ набошад. Марҳамат, биёем, бо мо кор кунем. Пул дар Фаберлик ҳаст, иншоаллоҳ, ки барои пула ба даст овардан камтар меҳнат мекунем, иншоаллоҳ, ки ба ҳамаи орзуҳои дилмон мерасем. Ҳо, дӯстони азиз, навори моро тамошо кунен то охира, лайк бумонен, обуна шавен дар канали мо, комментариёи нағз бинависен. Ман ҳамаи комментариёи шуморо мехонам. Комментарии ганда нанависен, ки бо давление очам баланд нашава. Иншоалло, давление очат баланд намешава. Иқавоқа гапҳоро ку ба назар намегирад тамоман. Чтобы ами давление санҷак мода не понадобился. Вот, дӯстони азиз, барои мека комментариёи нағз бинависен, дар канали мо обуна шавен, зангулочаро зер кунен, чтобы самыми первыми видеои моро тамошо кунен. Инам тари, дӯстони азиз. Хайр, дӯстони азиз.